агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб мегӯяд, ба вазифаи раиси ҷамоати деҳоти Кӯлоб шахсе таъин шудааст, ки доғи ришвахорӣ дорад. раиси ин ниҳод дар Кӯлоб Ҷамшед Гулаҳмадзода мегӯяд, дар ин бора раиси шаҳрро огоҳ карда буд. тибқи қонунгузорӣ аз сабаби ки ҳам маълумотҳоро доштем, ба раиси шаҳри Кӯлоб мо пешниҳод ирсол кардем, ки шахс ҳуқуқ надорад дар ин мансабҳо фаъолият кунад. сухан аз Салим Бобохонов аст, ки ҳоло ба ҷамоати деҳоти Кӯлоб раисӣ мекунад. вай дар соли 2015 ба ришваситонӣ гунаҳгор ва пас аз 6 моҳи ҳабс ба пардохти 62 000 сомони ҷарима озод шуда буд. Бобохонов моҳи апрели соли 2021 раиси ҷамоати деҳоти Кӯлоб таъин шудааст. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия мегӯяд, зидди ин шахс на як, балки чанд бор парванда боз кардааст. аммо худи Салим Бобохонов гуфт, ӯ дар даст ҳуҷҷат дорад, ки нисбати ӯ парванда боз нашудааст. вай мегӯяд, ҳақ дорад, ки кор кунад, чун ӯро шаҳрдор ва мардум интихоб кардаанд. шаҳрдори Кӯлоб дар посух ба изҳороти агентии мубориза бо коррупсия ба раёсати ҷамоат таъин шудани Бобохоновро дуруст мешуморанд. Қодир Вализода гуфт, ки ӯро шаҳрдор пешниҳод ва мардуму вакилон интихоб кардаанд. дар асоси розигоҳии дафтор мо таъин кардем, пешниҳод кардем, интихоба мардуму вакилон мекунад. вале бархе аз сокинон ин гуфтаҳои шаҳрдорро рад мекунанд. ҳамин омад ягон масъала ҷамоата маҷлис кард, байни халда гуфтанд, ки ҳамин одам раис шава ё не накардай. як каси ҳамин хуҷайнои шаҳр доди гирифт дора, ҳамин раиси нав шидагӣ бо корша буд карду гирифт раис шумонд. ҷамоати деҳоти Кӯлоб ҷамоати кишоварзист ва баҳси замин ин ҷо зиёд аст. агентии мубориза бо коррупсия Бобохоновро дар тақсими нодурусти замин айбдор мекунад ва бар ин аст, ки чунин шахс қонуншиканиҳои пешинаашро идома хоҳад дод. ин дар ҳолест, ки Бобохонов аз давраи кори худ ҳимоят мекунад, аммо сокинон ба ӯ ба шубҳа менигаранд. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.